Я Абдурозиқ бо клипи нав када. Ай ростӣ? Куҷо шидӣ Қурбон? Пирдон тез ки бидро ши. Ина омадам. Мара метавонед табрик не. Нав 5 ба 1 задам. Қурбони дугонамай номаш тахмина. Привет. Ту чӣ ба барвақт нагуфтӣ ки ман хали дугонаи соскача дорам? Ту чӣ кор мекунӣ? Заткнись по-братски. Биё ман пеш бурам шиносам. Салом духтари нас. Ваши мамизати нужен? Изо намекашӣ? Ҷони ман меган изо каши, азоб каши. Қурбони шу дорам. Не, не может быть. Рушпури наракай, маълуме ки давно тотанако шаечка тоза накадай. Барам қама миҷадай. Қурбони шу дора намефаҳмӣ дакунат каду охи? Серьезно? Ҳойна чаламди сол шиди аҷояи мо. Шукара неси дига? Нея. Эви, хато шид чота. Биё ман ҷомда бишинам. Не, ҳамуҷа кунисията биҷиқ бишӣ фаҳмидӣ дугон пеша бишӣ. ҷон. Заткнись. Чӣ ба истода инҷада? Ба дугонамаш дато. Дугонат? Салом ҷон, салом. Дугонаи Қурбонай, Қурбони дугонамай. Очень приятно познакомиться. Мне тоже. Амқа Қурбонҷон ма ёд карда. Вау, шумо духтаро бо ёдам мекунед? Бо чӣ кор мекунӣ? Ман интересно. Ҳар рӯз авқотиш мекунам, массажиш мекунам, банаша пӯст мекунам. Ту мара ягон бор массаж кардӣ? Бес. Вай чӣ кор мекунам барои тара? Вай мада айфон харид. Пароли телефонша метиҳам. Мужик. О яке фик мемонад дар лави ҳавзу. Майли шармандара позор кард касе ҳаст зекай чия? Мужик набояд хали боша. Дӯст бидори ага мекунӣ. Редакша да кисат сомонӣ. Дӯстдории хали неста. Я тебя люблю, ты меня люби, всё. Бояд чӯ? Хайма барам дер шуда. О, браво, парини қилта бигӯ ки дулинг ман да кунуш мезанам. Бачора шарманда накуна. Зато мо якдигармона дӯст медорем. Вай! Эбрен давшен дықил. Давкин ва ё ошиқӣ я вообще намедонанд чӣ. Ҳамияи ошиқӣ. Ака ошиқӣ гуфта бигирем пешонимона дар офтоб расонем. Фикмо Я Абдурозиқ бо клипи нав када. Ай ростӣ? Куҷо шидӣ Қурбон? Пирдон тез ки бидро ши. ина омадам. Мара метавонед табрик не. Нав 5 ба 1 задам. Қурбони дугонамай номаш тахмина. Привет. Ту чӣ ба барвақт нагуфтӣ ки ман хали дугонаи соскача дорам? Ту чӣ кор мекунӣ? Заткнись по-братски. Биё ман пеш бурам шиносам. Салом духтари нас. Ваши мамизати нужен? Изо намекашӣ? ҷони ман меган изо каши, азоб каши. Қурбони шу дорам. Не может быть. Рушпури наракай, маълуме ки давно тотанако шаечка тоза накадай. Барам қама миҷадай. Қурбони шу дора намефаҳмӣ дакунат каду охи? Серьезно? Ҳойна чаламди сол шиди аҷояи мо. Шукара неси дига? Нея. Эви, хато шид чота. Биё ман ҷомда бишинам. Не, ҳамуҷа кунисията биҷиқ бишӣ фаҳмидӣ дугон пеша бишӣ. ҷон. Заткнись.